бинобар иттилои масъулини сарриёсати кишоварзии вилояти Хатон, соҳаи занбури асалпарварӣ соласол рушд ёфта, соҳибкорон ва хоҷагидорон дар ин самт таваҷҷӯҳи махсус равона менамоянд. Ба 1 августи соли равон дар ҳамаи бахшҳои ҷамъиятӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ оилаҳои занбури асал 12470 оиларо дар бар гирифта, ки ин 96.4% дурнаморо ташкил медиҳад. нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 374 оила зиёд мебошад. бо мақсади истеҳсол намудани асали аз ҷиҳати экологии тоза, асалпарварони вилоят аз ҳама шароити имкониятҳо истифода бурда то ҳамин давра 134,2 тонна асал истеҳсол намуданд, ки нисбати соли гузашта 1,2 тонна зиёд мебошад. ҳама ин дастовардҳо аз рушди соҳаи занбури асалпарварӣ дар вилоят далолат медиҳад. ҳадаф аз ин иқдом таври шоиста баромондани рушди соҳа ва ҷалби бештари соҳибкорон ба занбури асалпарварӣ мебошад. дар ҷумҳурӣ дар парвариши занбури асалпарварӣ хоҷагидорони вилояти Хатон натиҷаҳои назаррасро ба даст оварда истодаанд. соласол бо усулҳои нави занбури асалпарварӣ аз тарафи хоҷагидорон иваз карда шуда, ки ин пеш аз ҳама барои баланд бардоштани ҳосили асал пешбинӣ шудааст. ҳамаи ин усулҳои муосири занбури асалпарварӣ барои ноил шудан ба пешрафт ва рушди соҳа нигаронида шуда, пеш аз ҳама ба кори зотпарварӣ, мустаҳкам намудани оилаи занбури асал, бо миқдори кофӣ ғизо таъмин намудани занбурҳо, таъмини зимистонгузаронии бехавфи занбури асал пешбинӣ гардидааст. аз мушоҳидаҳо бармеояд, ки соласол таваҷҷӯҳи соҳибкорон ва хоҷагидорон ба рушди соҳаи занбури асалпарварӣ бештар мегардад. дар ноҳияи Вахш Нариман Сайфиддинов таи 32 сол аст, ки ба соҳаи занбури асалпарварӣ машғул буда дар ин ҷода таҷрибаи бою ғанӣ дорад. айни ҳол аз тарафи ин занбури асалпарвар 30 қуттии занбури асал парваришаш баромонда шуда, ҳамасола дар нигоҳубини он аз омилҳои муосир истифода бурда ҳосили хуби асали аз ҷиҳати экологии тозаро ба даст меорад. аслан шуруъ аз моҳи марти фасли баҳорон бояд занбурҳоро хуб нигоҳубин намоем, ба мавзеъҳои табиӣ, пургул ва боғот интиқол диҳем. таи 3 моҳ дар кӯҳистони ноҳияи Данғара занбурҳоро парвариш намудем. ҳосили хуб ба даст овардем. парвариши занбури асал нозукиҳои худро дорад. дар фасли зимистон низ бояд ба онҳо таваҷҷӯҳи хоса диҳем ва бо ғизо таъмин намоем. аз суҳбат бо ин шахси кордону пуртаҷриба бармеояд, ки усули занбури асалпарварӣ дар минтақаҳое маъмул аст, ки зимистонгузаронии болоӣ ва заминаи хуби асал дорад. ба гуфти мутахассисони соҳа, ҳангоми интихоби усули занбури асалпарварӣ муҳим аст, ки ҳадафи асосии онро ба назар гирифт. ҳама ин роҳҳои ташкили ҳаёт дар занбури асал одатан дар соҳаҳои зерин амалӣ карда мешавад. инам бошад зиёд кардани ҷамъоварии асал, парвариши оилаи занбури асал, афзоиши саршумори умумии занбури коргар, махсусан дар давраи оғози ҷамъоварии асал, баландбардоштани бехатарии зимистонгузаронӣ ва ҳифзи занбури малика мебошад. агар ин омилҳо дар нигоҳубини занбури асалпарварӣ риоя карда шавад, дар он сурат асалпарварон имкон доранд, ки ҳосили дилхоҳи хешро ба даст оварда шумораи оилаҳои занбури асалро афзун намоянд. хонумруди Ниёзӣ, Беҳрӯзи Хуршед, Намозали Эргаш барои барномаи ахбор аз ноҳияи Вахш.